ростқавлӣ, забони пок доштан бисёр аз нигоҳи Қуръон ва суннат аҳамияти бузург дорад ва чуноне ки Парвардигор дар каломи поки худ мефармояд: аъуду биллаҳи минаш шайтонир раҷим, бисмиллаҳир роҳманир роҳим, я айюҳаллазина аману аттақуллоҳа ва қулу қавлан садида юслиҳ лакум аъмалакум ва яғфир лакум зунубакум ва ман ютиъиллаҳа ва расулаҳ фақад фаза фавзан азима. Садақаллоҳул азим. Чуноне ки Парвардигори оламиён дар ин каломи поки худ мо шуморо огоҳ мекунад ки эй касоне ки имони ба Худо доред, яъне ки имон ба ягонагии Аллоҳ, ба тавҳиди Худо бовар доред, иттақуллоҳ, аз Худо битарсед. Дар навбати аввал мо тақво, худотарсиро бояд пеша кунем. яке аз нишонаҳои тақво ва худотарсӣ ҳамин аст ки дар давоми ояи муборака амри Парвардигор аст ки ва қулу қавлан садидо, ва ҳар вақто ки сухан мекунед, сухани рост ва устувор аз забони шумо берун шавад. яъне ки як нишонаи имондорӣ ба Аллоҳ ва ба рӯзи қиёмат ҳам ҳамин аст ки инсон ҳар гоҳе ки сухан мекунад, ҳатман ки қавли садид, қавли устувор, сухани рост, устувор аз забонаш берун шавад. ва бинед ки юслиҳ лакум аъмалакум ва яғфир лакум зунубакум. Худованд дар давоми ин ояи муборака таъкид мекунад ки ба сабаби ростқавлӣ, ростгӯӣ, покзабонӣ Худованд аъмоли инсона ислоҳ мекунад. ва яғфир лакум зунубакум, ва мағфират мекунад, мебахшад гуноҳони бандара. ва албатта ки дар ин ояи муборака дар давоми оят ва ман ютиъиллаҳа ва расулаҳ фақад фоза фавзан азима. ҳар касе ки итоати Аллоҳ ва расули Аллоҳ мекунад, пас ба таъкид як комёбии бузурга ба даст овардааст ба сабаби имон овардан, ба сабаби тақворо пеша кардан, худотарсиро пеша кардан ки мо дар мавзӯъҳои тақво суҳбат доштем. ва яке аз нишонаҳои тақво ва парҳезгорӣ ҳам ҳамин аст ки фармонбардории Аллоҳ анҷом бидиҳем ва ҳеҷ гоҳ нофармонӣ накунем. ва яке аз фармонҳои Парвардигори оламиён ҳам ҳамин аст ки ва қулу қавлан садидо, ва ҳар вақто ки сухан мекунед, сухани рост ва устувор аз забони шумо берун шавад. яъне ки ҳеҷ гоҳ сухани дурӯғ, ғайбат, туҳмат, буҳтон, обрӯи як мусалмона резонидан ё ин ки дашном додан як бародари худ, ҳамватани худ, албатта аз нигоҳи Қуръон ва суннат маҳкум шудааст ки дар ҳамин мавзӯъ мехостам як ишорае ки аз ҳадиси паёмбари гиромӣ расули акрам саллаллоҳу алайҳи васалам аст: сибобул муъмини фусуқун, яъне ки даштном додани як бародари муъмин, як ҳамватани худ, ин худ албатта ки як фосиқию фоҷирӣ аст, як гуноҳи басо бузургам ҳаст. ва албатта ба забони пок доштан ва муроқиби забон будан умед аст ки инсон комёбии бузурга ба даст меорад, ба хотире ки ва ман ютиъиллаҳа ва расулаҳ фақад фоза фавзан азима. ҳар касе ки итоати Аллоҳ мекунад ва итоат аз расули Худо мекунад, албатта ки инсон як комёбии бузурга ба даст меорад. ба сабаби забони поку рост доштан, яъне ки сухани росту устувор гуфтан, инсон ҳатман ки ба як комёбии бузург ноил мегардад ва ҳамзамон аъмоли инсон ислоҳ мешавад. бинед ки имрӯз дар ҷомеа ҳаст баъзе нафарое ки дар байни мардум аъмолшон ислоҳ нест, яъне ки ҳамчун як шахси хуб, як шахси накӯ шинохта намешаванд. баъзан аз ҳисоби чи? Аз ҳисоби зиёд сухани дурӯғ гуфтан, зиёд ваъдахилофӣ карданшон, албатта ки дар байни мардум обрӯ эътибори хосае надоранд. ва мо шумо мехоҳем ки ҳам дар дунё ва ҳам дар қиёмат обрӯ эътибор ва комёбии муваффақ дошта бошем, ноил бигардем. ҳатман ки бояд ки тибқи ҳамин ояи Парвардигор ки дар каломи поки худ мефармояд, мо ҳатман ҳар вақто ки сухан кардем, бояд ки сухани мо сухани рост ва устувор бошад. ва дар ҳадиси паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васалам аст ки қола расулуллоҳи саллаллоҳу алайҳи васалам: инна сидқа яҳди илал бир ва иннал бирра яҳди илал ҷанна. паёмбари Худо дар ҳадис мефармоянд ки ҳамоно сидқ, ростгӯӣ инсона ба некӣ мебарад ва некӣ инсона дохили ҷаннат мекунад. ва аз ин ҳадис чунин бармеояд ки мо ҳатман мехоҳем ки дар ин дунёи фаношавандае ки Худованд мо шуморо офаридааст ва тамоми махлуқота,
албатта дар як озмоишгоҳ қарор дорем, яъне ки киштзор аст. мо барои қиёматмон дар ин дунё кишт мекунем бо амалҳои худ, бо корҳои хайру савоби худ, бо хидмати падару модар, бо таълиму тарбияи фарзанд. ва ин ҳадис роҳнамо аст бар мову шумо ки албатта ҳар касе ки сухани рост устувор аз забонаш берун мешавад, ин сухани рост ва устувор инсона ба некӣ мебарад. яъне ки инсон вақте ки сухани росту устувор аз забонаш берун шид, дурӯғ аз забонаш дур мешавад, ғайбату туҳмату буҳтон дур мешавад. яъне ки аз баъзе гуноҳҳо инсон пок мегардад. ва замоне ки покӣ гашт, инсон ҳамин сухани рост инсона ба некӣ мебарад ва некӣ инсона дохили ҷаннатш мекунад, ки яке аз сабабҳои дохил шудани ҷаннати банда дар чӣ будааст? Дар ана ҳамин сухани рост ва устувор баён кардани як шахс аст.